چی بفرسته؟ تفور برای ماهیگیری. کوهیشکا چند قشه؟ ای ولی نیم شوی نیم دیگه شوی کلانتر میشه. کی داد؟ یا بابام. ها؟ بابام یادم میاد. باید از بابام. Да, примерно мой чой нам каме дроя, да? Нам каме чаме дроя. Наҳанҷара вақти дохт нехи сахт меқапӣ, ан дучлик нечилик та боло мемонӣ, иҷара мекашӣ ки и сим шад накана, суза нака, иҷа ду тарафи юр мекунӣ, як бор, ду бор медозӣ. Баъд нехали и чилик та мегирӣ, иҷара сахт меқапӣ, мекашӣ, кай сахт кашидӣ, ҷо маҳкам шид, баъд чилик та метавонӣ сар бутӣ, метавонӣ сараш натӣ. Наҳанҷара бои хали мекунӣ. Ира ис мебарем ки чанд сантиметр бофтае уже? Намедонам ки оли. И паҳмиш, анаҳанаи паҳмиш уже 1 метр зиёдтар шудагия. И дрозиши оли намедонам. Дрозиши оли мумкин 56 сантиметр шуда бошад. Да, эҳтиёт мекунем ки он начаспам. На ҳозир як ду се дона дига монда. Мекунемш бо айсар я бо айсар. Молодец.